Selamun Aleyküm Rahmetullah. Oğuz bana meşler mi? Oğuz olmadı esas. Bu barodaru jak buturek jak çak yine. Ha maşallah maşallah. Behtarin. Bu yagon savol javobi bo'lsa inshaalloh yagon nim soat vaqt dori. Nim soat vaqt ast. Navisi yagonchi. ها روی کنی همی سلکش هدا چی روی کن دا واتساپ دام خیلی آپشن خیلی چی دامی پرتو کو میدرویم انشالله. حاضر کمک وقت هست ایده انشالله یک یگان سوال جواب یگان وقت انشالله خوب دا صرف میکنیم انشالله. سلکش دا چیز دا واتساپ روی کنیم با برادرو را شاید یگان برادروی باشن که یگان سوال یگان چی داشته باشن انشالله چی میکنیم سوال جواب میکنیم انشالله. یا odamay tıkas çıracıkıdaki yako klasacıkıdaki. O Впереди камера на разметку. ama به وقت ساعت 6 همه با فیلم دکورن همه کار قطعی مشغولن به کارچی جمعیم چی همه ده با فیلم دکورن برای هم هیچ کس هم نیست. خیلی یک 10 minut انشالله جداد میکنیم که یکان برادرها درمد یکان سوال جواب شید انشالله بهتری نشید. خیر خداحافظی میکنیم بعد 6 minut گذشت دو آدم کس
се кас шуд. Ягон чиё боша бародар бинависе, ягон саволотум бошад бинависе. Пахши мустақим овоз қати иншоалло ҷавоб диҳем. Овоз қати саволотумро ҷавоб диҳем бо тафсил. Чем комментарий навистан, ҳамаи ҷавоба нависта наметонем мисол. Хеле овоз қати агар савол шумо диҳем, овоз қати иншоалло ҷавобтон метавонам. бародаро бинависе, ягон доре, ягон савол ё надоре? ҳаст ягон кас? Зеркне, фақат зеркнеда ба дигар касоро бирава иншоалло. Аммо аломат аст ку ягта амуро зеркне, ба дигар касорам иншоалло мерава. 5 одам дадата чӣ камай. Ба ҳамаро зеркне рӯйкне иншоалло. Худо хоҳад. аз як канал буд 4000 4500 чӣ дошт. ба як одама додем ки мақсад ягон чизои хуб барту манфиат биёванд мардум. ӯ хунаобод гирифтааст чиш рост карда аз он тариқ мефурӯшанд ку билет мефурӯшанд, баъд мошин мемонанд, хеле чизо ҳамхелиш кардааст. нав прямой эфир дидам, дар омадам дидам ҳамхеле чиз мақсад коғаз мефурӯшанд ку номер мефурӯшанд, баъд мошин мемонанд падарка. ва мо гуфтем ки ягон чизои хуб парту бепулаш додем. ӯ гирифта полный рост ҳамаро чӣ карда бозии хай худаш дар назди худо иншоалло ҷавоб медиҳад. мо ба дили нази соф додем, ва гирифт ҳамаро қимор кард, қимор. баъд бо мо ҳам як чиза таъҷиб мезанад ки мисол қимор бозӣ мекунанд, ҳамин риша мода кардагианда бо вақт риш мондагӣ. мисол бо вақт як вақт риша ҳар кас ҳам намемонда, барои риша мондан хеле фикр мекард ки бача мо мақсад суннати ҳазрати расулуллоҳ гуфта. ҳозир риш мода шуда, ришоро мондагианд, ҳамаш қиморбозам бовар кард. худованд ҳамаи мо шуморо ҳидоят кунад. акар барои 8 март ягон касро табрик гуфтан ҷоиз аст ё не, ё мусалмон бошад набошад? Не охи 8 март дуруст нест, ҳаром ай. табрик кардан фарқ надорад, кадимира бошад дуруст нест. вақте ки ҳамон чиз ҳаром ай, барои ҳамаро ҳаром айда. ина баъзе одамо мегӯянд ки мисол барои ғайри мусалмонам, мисол селомно мусалмон нестай ку мақсад чӣ хел да ӯ ҳаром мешавад намешавад. ҳай мисол мусалмон нестай, корерам ки гуноҳ кард, гуноҳаш нависта мешавад. аммо аллоҳи мутаол дар чиз қуръон мефармояд ки иннама насиъу зиёдатун фил куфр. мақсад аҳли мақсад ғайри мусалмонон буданд ки бо моҳҳое ки ҳаром буданд, дар ӯ моҳҳо мисол ҷанг кардан, дигар коро ӯро ба худ чун ҳалол медонистанд, ҷоҳошонро алиш мекарданд. барои ҳамин аллоҳи мутаол гуфт ки мақсад ҳарчанде ки ғайри мусалмонанд, мақсад кофиранд, бо дар ҳамун чизшо бо бисёртар мешавад гуноҳшон. барои ҳамон эҳтиёт кардан дар кор. гуноҳ ҳама вақт майда ҳисоб кардан дар кор нест. шояд ба сабаби як мурчара киштан инсон ба дӯзах биравад. шояд ба сабаби як санга дур кардан инсон ба ҷаннат биравад. мисол барои ҳамон эҳтиёт кардан дар кор дар табрикҳо ва чизоро. маслан мешавад шо гузашта, нотабрик кардан мешавад гузашта иншоалло. баракаллоҳу фикум.
барфам боварка задагия барфи сол ҳам задагие ки агар тоза накунам ба фирм мошинаам ҳамаш дадаи барфанина ҳамаи мошин пӯшинотай барф мондааст. кӯбо ҳаст ягон савол ягон чӣ дорӣ иншоалло нависе. солҳои пеш бисёр чӣ буд саволи хеле буда савол медоданд мардум. хиёл мекунам ки рӯз то рӯз ҳаме интереси мардум ҳами дин гум мешавад, сол ба сол гум шидааст. хеле ҳастай бовар кунедада солҳои пеш аҳамият додам ҳами чиза нигаҳ мекардам статистикара бисёр ҳами бачаҳое ки 24 ҳами 18 дар ҳисоб карда то 25 то 30 бисёр аҳамият медоданд масъалаи динира чӣ мекарданд аҳамият медоданд. ҳозир дигар нест. хиёл мекунам кам шидааст. мардум бисёр шавқ ба сӯи ҳамун билет мехаранду хеле чизоро бисёр шавқ доранд. мақсад ё ки эҳтиёҷи мардум бисёр шид бекоранд. мақсад фикршон дар пулкоркуниву хеле зиндагида ташвиши зиндагӣ ё ин ки оста мардум дур шидаистанд. аҷоибда бовар кун. ҷои бисёр афсӯсовар афсӯс ая вазъияти мардумам фаҳмидан дар кора. каналҳоам ранги як хонаанд. ранги як кас медроя ку калам мекаша мебинад кия ҳеҷ кас неста боз так меброя. аҷоибанд. хайр ҳечи гап не иншоалло. ҳеҷ савол ки набоша ҳозир ба фирма ҳама дакорам. худоҳофизӣ мекунем иншоалло. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.